Ассалому алейкум, дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Числа 23 сентябри соли 2025 сол мо дар Гипразен дар маҳаллаи Навбаҳор ду бача азиз. Нигоҳ кунед. Навор мекунем як хонара беҳтарин вариант 85 квадратай. Иҷа бача азиз, колечкаи маршрути 658 Гипразен маҳаллаи Навбаҳор ду. Дӯстони азиз, доми мо анами домай. Анами доми мо бача азиз. Хонаи мо дар 6 этаж қарор дорад. Дом 6 этажа. Хел мақсад хел не ки дом лифтш кор накна. Аслан дом бе лифта бачаҳо. 6 этаж ки ҳастай, лифт надора. Пешаки огоҳ карда монем. Ина мардуми маҳалла. Ина домо. Ина маршруто. Ҳама тараф дом. Болотар мактаб, масҷид, хулас мактаб, масҷид, садиқ, бозор ҳамаш где-то 200-300 метр роҳ масофа дорам. Мерем дохили хонара нишонтон метавем тамошо кунед. 85 квадрат, 6 этаж, 4 хонагаи ремонти беҳтарин варианти зур барои зиндагӣ кардан бача азиз. Лайкора монен, дар канал подписатсия кунед. Дохили хонара нишонтон метавем. Рақамҳои соҳибхона рӯи экран мебурояд. Хитон бо далши масъия кунед бача азиз. Мерем тарафи дохили. Бародари азиз, мо дар 6 этаж қарор дорем. 4 хонагаи 85 квадрат бо ремонти замонавӣ. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Дохил ба хонаҳо мешавем. Иҷа калидор ба калидор дар омадем, мешавад тарафи дасти чап бача азиз. Иҷа қисми душ. Ина ванаш. Инами ҳолат кардаги бача азиз. Вана. баъдан мешава ҳоҷатхонаш. Ина дӯстони азиз, беҳтарин ремонт кардагӣ гарини маъқул шид. Хай кадомитон мегирен ошо ростакӣ мерем. иҷа бача азиз кухни тамошо кунед. тирезаи кухни прямо берун. инами ҳолат. ина напори об бе ягон насосе бача азиз. вообще насос задагӣ нестай. тамошо кунед. берун кухниш абои зур. як где-то 2 ёки 3 моҳ пеш ҳами хонара дӯстон ремонт кардам. иҷа бо калидор ҳана иҷа мешава як хонаи 4x3 мо. тамошо кунед. хонаи 4x3 вообще 85 квадрат. ина дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ хел зура. ина масалаи потолокш. масалак иҷа бо прямо берун. тамошо кунед чӣ хел зура. маҳаллаи Навбаҳори 2 иҷа бача азиз. хонаи мо 4x3 бачаҳо. мерем дуюм хона. дарошам фасон дай. орезу. анаи хонаам бача азиз 4x3. ремонти беҳтарин. инони. авоя бинед чӣ хел зура. хонаи 4x3 дим мо. аз иҷа роҳ ба берун. неки ҳавои тоза. анаи хона дӯстони азиз. ин хона мешавад чанд? сеюм хона 3x7. хонаи 3x7 мо. инами хел кадян. хела меҳнат кардам. кадомитон мегирен? иншоаллоҳ зиндагӣ беҳтарин. ина дӯстони азиз, хонаи 3x7 калон. асон. дар 6 этажем. дӯстони азиз, дом 6 этажа ҳай. хели доми хели лифтш кор накана. дом лифт надора худаш. домои бе лифтан ку. инами ай. ина хонаи 4 бача азиз. ин хона як 3.5 3.5. просто проект зур да. ҳамаи тирезаҳо
тарафи беруна нигоҳ мекунам. Хеле вариантҳо мисол хеле проектам ҳар кас ана мекунад. Баъзе хонаро мерем видео мекунем, рости гап ду хонаи дарун ба дарун трезаи хона ба як хона мисол чӣ хел ахи часпидагӣ 5 ва 3.5 хонаи мо занг занен масъак намегирем. 85 квадрат коридорро бинем, калони хушру дарои замонавӣ намеҳолад. Рақамҳои соҳибхонаро мегузорам бачаҳо. Ҳамин 85 квадрат ба ҳам хел ремонт кардагӣ, ремонтҳои замонавӣ 600,000-ош мега бачаҳо. 600,000 сомонӣ. Иншоалло аз уми канали мо занг занем, бо муомила дорам. Ина маҳаллаи Навбаҳор 2 Гипразем, канечкаи маршрути 6 ва 58. Рақамҳои соҳибхона рӯи экран меброяд. Боз маълумоти пурраша метавонен бигирен аз уми канали мо Саудо ТВ. Лайкотуна монен, подписатся кунен, фикротуна комментария кунен. Оё ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки несай? Жудат мекунем бачаҳо. Ва баъдан барои реклама рақамҳои ман меброям. Шояд ягон хона, замин чизе боша, метавонен дӯстон муроҷиат кунен. Худо хоҳад рафта рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат ами чӣ молу маҳсулот дорем савдо карда фурӯхта бутем бачаҳо. Шумо хоҳиш кардем аз Гипразем, ина мо суханҳоро рад накардем, омадем навбор кардем. Обод бошем бачаҳо, раҳмат ки моро тамошо мекунед.